истиқлолият имкон дод ки тоҷикистон бо ҷаҳони мутамаддин ба таври густурда ва бесобиқа пайвандад, махсусан ба роҳ мондани сиёсати сулҳҷӯёна ҳамчун меъёри конститутсионӣ ва сиёсати дарҳои кушода ки дар консепсияи сиёсати хориҷии тоҷикистон унсури калидӣ ба шумор меравад, замина гузошт ки тоҷикистон зери роҳбарии хирадмандона, инсондӯстона ва дурандешонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самтҳои гуногун бо кишварҳои олам ҳамкорӣ намояд. тоҷикистон дар заминаи сиёсати хориҷии дарҳои кушода бо кишварҳои Аврупо, Амрико, Осиё, Ховари Миёна ва давлатҳои дигари қитъаҳои дунё дар сатҳи дуҷониба ва қолабҳои бисёрҷониба муносибатҳои гуногунҷанбаро ба роҳ монда ба самтҳои рушди иқтисоди сабз, ҳифзи муҳити зист, технологияҳои навин, ҷалби сармоя ва тиҷорат таваҷҷӯҳи аввалиндараҷа зоҳир намуд ва робитаҳоро дар ин самтҳо таҳким ва тавсея бахшид. иштирок дар ҳамоишҳои сатҳи байналмилалӣ балки ба сифати як давлати ташаббускору пешоҳанг пазируфтани Тоҷикистон аз муҳимтарин дастовардҳо дар сиёсати хориҷии Тоҷикистон маҳсуб мешавад. Бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ниҳоди масъули дастандаркор Вазорати кишоварзии Тоҷикистон ҳамчун идомаи мантиқии сиёсати сулҳҷӯёна ва фарогир, Тоҷикистон бо муаррифии маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза ва ба табиату иқлими Тоҷикистон хос маҳсулоти дастии ҳунармандон ва дигар зарфиятҳои кишоварзии ватанӣ дар намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабз Берлин 2025 дар қатори 61 давлати дунё иштирок намуд. дар вақти сафари расмии ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Олмон тасмим гирифта шуда буд ки дар Тоҷикистон фаъолона дар ҳафтаи сабз ки яке аз чорабиниҳои калони кишоварзӣ дар ҷаҳон мансуб меёбад, Тоҷикистон фаъолона иштирок кунад. Ва акнун бори сеюм аст ки Тоҷикистон дар ин чорабинии кишоварзӣ ки дар шаҳри Берлин мегузарад фаъолона иштирок меварзанд. давлатҳои дунё иштирок доранд. ҳазорҳо ширкатҳои кишоварзии Аврупо, Осиё, Африқо дар ин ҷо фаъолона иштирок мекунанд ва албатта ин як имконияте ҳаст ки мо маҳсулоти ватаниро дар бозори ҷаҳонӣ муаррифӣ кунем. албатта Аврупо яке аз афзалиятҳо аст, афзалиятҳои экспорти маҳсулоти кишоварзии Тоҷикистон. қобили зикр аст ки макони баргузории намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабз дар майдони Мессе Берлин, яъне дар маҷмӯаи бузурги намоишгоҳ ки аз ҷониби ширкати Мессе Берлин GmbH идора мешавад, воқеъ дар шаҳри Берлини Ҷумҳурии Федералии Парламентии Олмон муқаррар гардидааст. Берлин Экспо Сентр Сити мафҳуми нави намоишгоҳи бузурги байналмилалии шаҳри Берлин аст ки таври маъмул истифода мешавад ва ҳар сол дар ин ҷо бузургтарин намоишгоҳи байналмилалӣ гузаронида мешаванд. намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабз Берлин 2025 аз 17 то 26 январ идома меёбад. Тоҷикистон дар ин намоишгоҳи бузург молу маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тозаи кишоварзӣ, саноати хӯрокворӣ, нигораҳо аз гӯшаҳои манзараҳои зебои Тоҷикистон, ҳунарҳои мардумӣ, маводҳои муаррификунандаи имкониятҳои сармоягузорӣ дар соҳаи комплекси агросаноатӣ, иқтидорҳои эко-кишоварзӣ ва имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистонро ба намоиш ва муаррифӣ гузошт. истиқлолият имкон дод Тоҷикистон бо ҷаҳони мутамаддин ва муосир пайвандад, махсусан ба роҳ мондани сиёсати сулҳҷӯёна, ба роҳ мондани сиёсати дарҳои кушода замина гузошт, ки зери роҳбарии хирадмандона, дурандешона ва сулҳҷӯёнаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имкон дод то Тоҷикистон бо давлатҳои дунё дар самтҳои мухталиф ҳамкориро ба роҳ монад. Бо ташаббуси бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Тоҷикистон бо муаррифии маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷиҳати экологӣ тоза, бо муаррифии маҳсулоти саноати хӯроквории ватанӣ дар байни 61 давлати дунё дар Берлин дар намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабз Берлин 2025 иштирок карда истодааст. қайд кардан ба маврид аст ки дар намоишгоҳи мазкур тамоми мардуми Олмон, хориҷиҳо, меҳмонони аз дур наздик омадаи кишварҳои гуногун маҳсулотҳои ватании моро хуб баҳогузорӣ карда, таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд ва инчунин соҳибкорони тоҷик, корхонаҳои ватанӣ ки дар ин ҷо иштирок доранд, бо корхонаҳо ва соҳибкорони мухталифи давлатҳои гуногун ки дар ин ҷо низ иштирок доранд, шаҳрномаҳои дутарафаи ҳамкорӣ ба имзо расониданд.
ин як имконияти хуб аст барои муаррифии зарфиятҳои маҳсулотҳои кишоварзӣ, маҳсулотҳои саноати хӯрокворӣ дар арсаи ҷаҳонӣ ва баромадан ба бозори ҷаҳонӣ бо маҳсулотҳои худ як имконияти калоне мебошад. аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, аз пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ миннатдории бепоёни худро дар шахсияти худ, миннатдории соҳибкорон ва корхонаҳои ватании Тоҷикистонро мерасонам, ки моро дастгирӣ кардан дар ин намоишгоҳи сатҳи бонуфузи ҷаҳонӣ имкон пайдо кардем то иштирок намоем. рӯзи 18 январ рӯзи махсуси гӯшаи Тоҷикистон муқаррар гардида буд, ки дар ин рӯз корпусҳои дипломатии дигар кишварҳо бо роҳбарии ширкати Messe Berlin GmbH ва намояндагону соҳибкорон аз ширкатҳои хориҷӣ ба таври махсус ба намоишгоҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварда аз молу маҳсулоти Тоҷикистон дидан намуда ба маҳсулоти Тоҷикистон, зарфиятҳои кишоварзӣ, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумии миллати тоҷик баҳои баланд доданд. Мое имя Ирма Маурине. Я приехала из Литвы на выставку «Зеленая неделя». Тут я первый раз в Берлине и на выставке. И прошла весь зал и зацепилась на павильоне Таджикистана. Все попробовала, все очень понравилось. Экология, вкус, запах, цвет. Просто пышная ваша выставка «Таджикистан». Счастья вам, здоровья и успехов вашему государству. Мы дружим. Литва, Таджикистан. Мы дружба. Таджикистан, бапиш. гӯшаи Тоҷикистон дар ин намоишгоҳи бузург аз лиҳози тарҳу услуб фарқкунанда аст. аз ин лиҳоз хориҷиён ба гӯшаи Тоҷикистон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуданд. расонаҳои хориҷӣ вобаста ба он гузориш ва барномаҳои алоҳида таҳия карда аз соҳибкорон ва дигар масъулин дар бораи молу маҳсулоти Тоҷикистон, имкониятҳои кишоварзӣ, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, махсусан куртаи чакан мусоҳиба гирифтанд. дар намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабз Берлин 2025 оши палови тоҷикӣ ҳамчун роҳбурд ва рамзи меҳмоннавозии тоҷикона пешкаши ҳозирин гардонида шуд. хориҷиён ба таъми лазизи оши палови тоҷикӣ баҳои баланд доданд. ба онҳо решаҳои таркибии ош, пал ва об, аслияти он ва ҳамчун таоми ба таъриху тамаддуни тоҷикон ва санъати кишоварзии тоҷикон мансуб будани оши палов шарҳу тавзеҳ дода шуданд. иштирок дар намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабз боз як имконияти хубест барои муаррифии шоистаи Тоҷикистон. Я сегодня посещал стенд Таджикистана, попробовал таджикский плов, очень вкусно, как всегда. Недавно побывал в Душанбе и в других городах Таджикистана. Это всегда впечатляет, какие плоды, какие продукты делаются в Таджикистане. И наш альянс поддерживает развитие аграрного сектора всех стран Центральной Азии, конечно, в том числе и Таджикистана. Мы рады помочь, мы рады поддержать такое развитие и путь на продовольственной безопасности не только Таджикистана, но и всего региона Центральной Азии. Очень вкусно было сегодня, очень рад был. Год тому назад получал приглашение в Таджикистан, и это гостеприемство, и это чувствуется здесь на стенде. Дали мне сразу плов, дали мне сразу чистую валу таджикистанскую. Это, здесь чувствуется действительно гостем, и я надеюсь, что я скоро могу заново посещать Таджикистан. зимни муаррифии молу маҳсулот ширкатҳои ватанӣ ва соҳибкороне ки дар ин намоишгоҳи бузург иштирок доранд бо ширкатҳои хориҷӣ шаҳрномаҳо ва созишномаҳои ҳамкорӣ ба имзо расониданд, ки ин барои роҳ ёфтани истеҳсолоти ватанӣ ва дигар зарфиятҳои кишоварзӣ, ҳунармандӣ ва сайёҳии Тоҷикистон як имконияти муфид маҳсуб мешавад. имрӯз боиси фахр аст, ки бо дастуру супоришҳои мушаххасан ҷаноби олӣ дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мо тавонистем соҳибкорон ки маҳсулоти худро дар сатҳи байналмилал, яъне имрӯз ҳафтаи сабз дар давлати олмон аст, қарор дорем. мо маҳсулотҳои худамонро таваҷҷӯҳи сайёҳони тамоми давлат пешкаш кардем, ки
мо асосан маърифгари ҷумҳурии тоҷикистон шудем ки маҳсулоти хушсифатро истеҳсол намудем ва мушахасан ба сипориши ҷаноби олӣ ки дар ифтитоҳи бино барои мо гуфтанд ки маҳсулотро бояд берун аз хориҷи кишвар содирот намоем. Имрӯз ба он мақсад расидем. дар оянда кӯшиш менамоем ки чунон маҳсулотҳоеро истеҳсол намоем ки маърифгари ҷумҳурии азизамон тоҷикистон гардем ки талаботи тамоми давлати дунё ба маҳсулотҳои мо зиёд шавад. дар намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабз аз тоҷикистон дар мувофиқа бо дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва дар ҳамкорӣ бо кумитаи тадорукоти чорабинӣ ва сафорати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурии федералии олмон, ҳайати расмии вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон, вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон, намояндагони масъул аз дигар ташкилоту муассисаҳо аз ҷумла маркази рақамикунонӣ, инноватсия ва такмили ихтисоси кадрҳои соҳаи кишоварзӣ, корхонаи воҳиди давлатии занбурпарварии асали тоҷикистон, корхонаи воҳиди давлатии саноати паррандапарварии тоҷикистон, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мармарӣ, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сиёма, ҷамъияти саҳомии пӯшидаи фабрикаи қаннодии ширин, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди тути помир, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди абрикос ва компанияи ноҳияи ашт, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди меваи канди шаҳри конибодом, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди витаминҳои тоҷикистон, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди капител, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди гулчера 80 ноҳияи ишкошим, корхонаи гулзори ҳунарҳои мардумӣ, корхонаи қаннодии нерӯи офтоб, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди боғи сомони шаҳри турсунзода иштирок намуданд. Корхонаи барги шоҳтуди ноҳияи Шоғнони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар намоишгоҳ бори нахуст маҳсулоти нави инноватсионии худро пешниҳод намуд. ин смузи астуд ва хушмеваҳои дигар омодашуда мебошад ки дар ҷумҳурии тоҷикистон бори аввал истеҳсолаш баром монда шудааст. барои саломатӣ муфид аст. хориҷиён смузи астуд омодашудаи тоҷикиро чашида ба таъми лазизи он баҳои баланд доданд. дар ин намоишгоҳи бузург макони экспозитсияи ҷумҳурии тоҷикистон бо тарҳи дилкашу диққатрабо оро дода шуда, дар он молу маҳсулотҳои кишоварзӣ, меваҳои хушки бастубандгардида, меваҳои тару тоза, асал ва лавҳаи мизи намоиши маҳсулоти кишоварзӣ, ландшафт бо сабзавоти тару тоза, саноати хӯрокворӣ, саноати сабук, обу шарбатҳои истеҳсоли ширкатҳои ватанӣ, нигораҳо аз гӯшаҳои манзараҳои зебои Тоҷикистон, ҳунарҳои мардумӣ, маҳсулоти ороишӣ ва ҳунарҳои дастӣ, маводҳои муаррифии имкониятҳои сармоягузорӣ дар соҳаи комплекси агросаноатӣ, иқтидорҳои экокишоварзӣ ва имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистон ба намоиш гузошта шуданд. ҳар як миллатро дар дунё аз рӯи фарҳангу маънавиёти пурғановаташ мешиносанд. имрӯз ба хотири муаррифии фарҳанги миллӣ, гулдузии миллии тоҷикон чакан бо тарҳу услуби муосир ва нақшу нигорҳои дорои мазмуну моҳияти таъриху тамаддуни қадимаи тоҷикон ба намоиш гузошта шуда, саҳни намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабз Берлин 2025-ро чун ҷузве аз табиати рангин ҳусну орои дигар бахшида рангинтар кардааст. нақшу нигорҳое ки дар чакан гулдузӣ шудаанд барои хориҷиён ҳамчун ҷузъе аз табиат, гулҳо, офтобу моҳтобу ситорагон ки моҳиятан офариниши инсон ва коинотро ифода менамоянду гувоҳи камолоти ҷаҳони маънавӣ, андешаҳои баланди инсонгароӣ ва таҷассумгари сарсабзиву хуррамии дунёи бепаҳно ва ояндаи неки инсоният ҳастанд, шарҳу тавзеҳ дода шуданд. ман донишҷӯ дар шаҳри Дюссельдорфи Олмон ва имрӯз ман ба намоишгоҳи байналмилалии шаҳри Берлин барои фарҳанги миллии тоҷикро муаррифӣ кардан омадам. чӣ тавре ки мебинед ман куртаи миллии тоҷик пӯшидам ва Адолатхон инчунин. ман Адолат Саидова донишҷӯ дар шаҳри Баден-Баден, як аз шаҳри зебои Олмон донишҷӯ ҳастам. хориҷа ба куртаи чакани тоҷикӣ таваzzӯ дорад. гулҳо, нақшу нигоҳашон чӣ маъно дорад, ин гулҳои мо ки ин чизоро кардааст, мо мефаҳмонем ки ин чизо ҳамаш кори дастӣ аст. онҳо куртаи чаканро ба бар кардан бо куртаи чакан хеле зебо менамоянд. барои хориҷиҳо хеле писанд мебиёяд ва онҳо бисёр мепурсанд ки ин гулҳо, ин нақшу нигорҳо дар либоси мо чӣ маъно дорад. фақат мо мефаҳмонем. намояндагони корпусҳои дипломатӣ, соҳибкорон, масъулони ширкатҳои хориҷӣ ва дигар афроде ки дар ин намоишгоҳи бузург иштирок доранд, ба гулдузии миллии тоҷикон чакан таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, ба ин ҳунари волои мардуми тоҷик баҳои баландро қоил шуданд. қобили зикр аст ки дар ҳошияи намоишгоҳи ҳафтаи байналмилалии сабз Берлин 2025 муташаббиси Вазорати федералии озуқаворӣ ва кишоварзии Олмон форуми глобалии озуқа ва кишоварзӣ аз 17 то 26 январи соли 2025
2025 баргузор гашта истодааст, ки дар он вазирони кишоварзии зиёда аз 60 кишвари дунё ва ҳудуди 200 сиёсатмадор, тоҷирони муваффақ ва намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ иштирок карда истоданд. Форуми глобалӣ дар соли 2025 таҳти унвони кишоварзӣ ҳамчун биоиқтисодиёти устувор доир гардида, дар он роҳҳои устувор намудани системаи агроозуқаворӣ дар сайёра, беҳтар намудани занҷираи таъминоти маҳсулоти ғизоӣ бо дар назардошти чолишҳои имрӯзаи ҷаҳонӣ, тағйирёбии иқлим ва дигар масъалаҳои марбут ба соҳаи таъмини амнияти озуқаворӣ баррасӣ карда мешаванд. намоишгоҳи мазкур платформаи тиҷоратии байналмилалӣ барои кишварҳо, минтақаҳо ва ширкатҳои молистеҳсолкунандаи тамоми ҷаҳон ба ҳисоб меравад. кишварҳои иштирокчӣ молу маҳсулоти худро дар ҳудуди бозори Аврупо муаррифӣ менамоянд. иштирок ва муаррифии ҳарчи бештари имконияту захираҳои кишоварзии Тоҷикистон дар чорабинии мазкур ба маврид буда, ширкатҳои ватанӣ ва меҳмонон имкон доранд, ки бо намояндагони бахши давлатӣ ва хусусии ҷаҳонии кишоварзӣ аз пешравиҳои соҳа боздид ва шиносоӣ намуда, вохӯрию суҳбатҳо доир намоянд ва табодули таҷриба кунанд. номи ман Арабиста Касияни. ман донишгоҳи Вейхенштефан Трисдорф оид ба илмҳои амалиро намояндагӣ мекунам. ин ягона донишгоҳи аграрӣ ё сабз дар Бавария мебошад. мо шарикиҳои барҷастаи байналмилалӣ дорем ва ман бо хушнудӣ ба шумо хабар медиҳам, ки мо ёддошти тафоҳум, яъне созишнома барои ҳамкориҳои минбаъдаро имзо намудем. мо хеле хурсандем дар соҳаи рушди кишоварзӣ ва соҳаи аграрӣ бо Тоҷикистон ҳамкорӣ кунем. умедворам, ки бо ин иқдом мо қадами аввал гузошта бо донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ва бо вазорати кишоварзии Тоҷикистон ҳамкориҳои муваффақ хоҳем дошт. ташаккури зиёд ва умедворам, ки ҳамкории байналмилалӣ муваффақ хоҳем дошт. ман намояндаи расмии намоишгоҳи Берлин барои Осиёи Марказӣ ҳастам. имрӯз мехоҳам гӯшаи миллии Тоҷикистонро ба шумо муаррифӣ кунам. пас аз 2-3 сол ва бо дастгирии ҷамъияти ҳамкории байналмилалии Тоҷикистон, имсол гӯшаи намоиши калон омода намуда, як қатор молу маҳсулоти органикӣ ва маҳсулоти ҳунарҳои мардумӣ овардем. ман барои ҳайати Тоҷикистон ва намоишгарон муваффақиятҳои зиёде орзу мекунам. ҳамаи меҳмонони ҳафтаи сабз бояд ҳатман аз гӯшаи миллии Тоҷикистон дидан кунанд, ҳунарҳои мардумиро харидорӣ кунанд ва маҳсулотро бичашанд. хуш омадед. ҷаҳонбинии васеъ ва табодули таҷриба бо ҳамтоёни хориҷӣ ба соҳибкорони ширкатҳои ватанӣ имкон медиҳад, ки молу маҳсулоти худро бо дар назардошти талаботи ҷомеаи ҷаҳонӣ аз лиҳози экологӣ тоза ва бо истифода аз навтарин технологияҳои муосир истеҳсол ва коркар намуда, ба амалӣ гардидани бандҳои мушаххаси консепсияи рушди технологияи рақамӣ ва инноватсия, ки дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷӣ аз 28 декабри соли 2024 солҳои 2025-2030 ҳамчун солҳои рушди технологияи рақамӣ ва инноватсия эълон гардид ва ҳадафи чоруми миллӣ саноаткунонӣ бо суръати мамлакат заминаи боэътимод гузоранд ва амалигардии барномаҳои дигари ҳадафҳои стратегии мамлакатро вусъати тоза бахшанд. зеро ҳадаф аз иштирок дар тамоми ҳамоишҳои сатҳи ҷаҳонӣ, махсусан намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабз Берлин 2025 ва дигар тадбирҳои имконпазир таъмини зиндагии шоистаи мардум мисли дигар мардумони мутамаддини рӯи олам мебошад, ки ҳадафи олии фаъолияти давлату ҳукумати Тоҷикистонро ташкил медиҳад.